салом дӯстон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дар навори имрӯза мехостам ки оиди контрасепсия яъне пешгирии ҳомиладорӣ чӣ тавр ҳомиладор нашавем ва намудҳои он, кадом намуди контрасепсия мавҷуд аст. Барои чӣ маҳз ҳамин мавзӯъ? Зеро ҳаст ҳолатҳое ки занҳо, хоҳарони мо кӯдаки майда доранд ва намехоҳанд ки дарав бори дуюм ҳомиладор шаванд. Чунин саволҳо буданд. Барои ҳамин маҳз имрӯз дар бораи ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Контрасепсия якчанд намуд мешавад ва ба ҳар як зан вобаста ба вазъи саломатиаш, вобаста ба ҳолаташ, духтури занона пешниҳод мекунад ки кадом намуди контрасепсияро истифода барад. Масалан, якум ин презервативи, яъне рифола. Ин намуди пешгирии ҳомиладорӣ аз ҳама қулай мебошад, аз ҳама дастрас мебошад. Муҳофизатиаш аз 90 то 99% ташкил медиҳад. Инчунин шуморо аз инфексияҳое ки борои алоқаи ҷинсӣ мегузарад муҳофизат мекунад. Аз норасогиҳояш, яъне минусаш ҳамон мебошад ки дар баъзе ҳолатҳо аллергическая реаксия дида мешавад аз ҳамон маҳсулоте ки рифоларо тайёр мекунанд. Дуюм ин женский презерватив ё ин ки рифолаҳои занона. Рифолаҳои занонаро танҳо духтури занона ба шумо таъин мекунад, барое ки онҳо андозаҳои худро доранд, андозаҳои махсус доранд. Аз ҳамин сабаб танҳо духтури занона метавонад ба шумо пешниҳод кунад. Муҳофизатнокиаш бошад аз 80 то 90%-ро дар бар мегирад. Рифолаҳои занона дар гарданаки бачадон гузошта мешавад. Норасогиаш дар он аст ки на дар ҳама ҷойҳо фурӯхта мешавад. Онҳоро дастрас кардан хело мушкил аст ва гузоштанашон он қадар осон нест. Сеюм ин женские колпачки ё ин ки сарпӯшҳо, агар бо забони оддӣ карда гӯем, онҳоро низ танҳо духтури занона ба шумо тавсия дода метавонад. Онҳо низ андозаи худро, андозаҳои махсус доранд ва агар шахс каме фарбе ва хароб шавад, андозаи он низ дигар мешавад ва онҳоро метавонед ки шумо якчанд маротиба истифода баред, яъне онҳо многоразове мебошанд. муҳофизатнокиаш бошад 70-80%-ро дар бар мегирад, яъне дар 70-80% шуморо нигоҳ медорад ки ҳомиладор нашавед. норасогиаш бошад на ба ҳар кас маъқул аст, яъне неудобне аст, на ҳар кас гузошта метавонад, гузоштанаш душвор аст. Бисёриҳо ба назди духтури занона рафта чунин колпачкиҳоро мегузоранд. Инчунин метавонад илтиҳоби гарданаки бачадон, яъне воспалительни процессҳоро ба вуҷуд биёранд. чорум ин роҳҳои муҳофизатии дохили бачадонӣ, яъне внутриматочные спирали. Кадом намудҳояш аст? Якум ин внутриматочные спирали оддӣ ё ин ки медсодержащие бе ягон хел гармон. Онҳоро дар дохили бачадон духтури занона, яъне гинеколог ба шумо мегузорад. Бартарияш дар он аст ки шумо як бор мегузореду дар муддати якчанд сол метавонед ки ҳамон дар дохили бачадони шумо истоду ва шумо дигар роҳҳои муҳофизатиро истифода набаред. муҳофизатнокиаш, яъне защищает от беременности то 90%. норасогиаш дар он аст ки дар бисёр вақтҳо дар занҳо бенамозӣ аз ҳад зиёд, яъне обильное кровотечение дида мешавад. дарди миён, дарди пойҳо бисёртар дида мешавад. Инчунин метавонад ки илтиҳоби бачадон, яъне воспалительни процесси эндометритро ба вуҷуд биёрад ва танҳо ба занҳое гузошта мешавад ки аллакай ягон тифл таваллуд карданд, яъне як фарзанд доранд. Ба духтарони ёш фарзанд надошта гузошта намешавад. панҷум ин внутриматочные спирали ба монанди мирена, яъне гармондор, дар таркибашон гармон дорад. онро низ духтури занона ба шумо мегузорад. Шумо як бор мегузоред ва дар муддати 5 сол шуморо аз ҳомиладоршавӣ муҳофизат мекунад. муҳофизатнокиаш бошад то 90-99%-ро ташкил медиҳад. ба организм зарари ҷиддӣ намерасонад. инчунин дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки занро аз кистаҳо, пайдошавии эндометриоз ва ягон хел илтиҳоб муҳофизат кунад. норасогиаш дар он аст ки метавонад ки бенамозӣ дар зан қатъ шавад, яъне дар бисёр ҳолатҳо бенамозӣ дида намешавад. аз сабабе ки гармон таъсирҳои худро мерасонад, метавонад ки бенамозӣ нест шавад. дар ҳар ду ҳолат, ҳам дар спиралҳои оддӣ, ҳам дар спиралҳое ки гармон доранд, аз ҳад зиёди выделение дида мешавад дар баъзе занҳо. дар спиралҳои оддӣ бошад ин аз ҳисоби илтиҳоб, дар гармондор бошад ин аз ҳисоби гармонҳо. чунин ҳолатҳо дида мешавад. намуди дигари контрасепсия ин истифодаи доруҳо, таблеткаҳои гормоналие ки бо тавсияи духтур ба шумо таъин карда мешавад. чунин намуди пешгирии ҳомиладорӣ занро то 99% аз ҳомиладорӣ пешгирӣ мекунанд, вале онро шумо бояд ҳар рӯз
дар як вақту соат истифода баред. Агар яктаашро фаромӯш кунед, эҳтимолияти ҳомиладор шудан зиёд мешавад. Таблеткаҳои гормоналӣ намегузоранд, ки ҳамон тухмҳуҷайраҳои шумо калон шаванд, яъне подавляют рост фолликул. аз сабабе ки намегузоранд, ки онҳо калон шаванд, аз ҳамин сабаб низ ҳомиладорӣ наметавонад, ки пайдо шавад. норасогиаш дар он аст, ки бисёри занҳо баъди истифодаи таблеткаҳои гормоналӣ вазни зиёд мегиранд. дар онҳо гирсутизм, яъне метавонад, ки мӯйҳои баданашон зиёд шавад, ҳолати шафҳонияшон паст шавад ва дар баъзе ҳолатҳо коричневие выделение, яъне хунобча дар байни циклашон новобаста аз касали бенамозияшон метавонад, ки пайдо шавад. баъди истифодаи таблеткаҳои гормоналӣ шумо бояд, ки соли як маротиба аз ташхиси духтур гузаред, таҳлили умумии хун, пешоб ва ташхиси ултрасадои узвҳои занонаро гузаред. намуди дигари контрасепсия ин истифода бурдани таблеткаҳои гуногуни спермитсиди. онҳоро пеш аз алоқаи ҷинсӣ истифода мебаранд, ба дохили маъбал, яъне ба чадон ворид мекунанд. чунин таблеткаҳо ҳаракати сперматозоидро боз медоранд, яъне онҳоро метавонанд, ки хуболуд кунанд. агар бо забони оддӣ карда гӯем, муҳофизатнокиашон то 70%-ро дар бар мегирад. аз ҳамин рӯ бисёри шахсон нағз намебинанд, ки чунин ҳолати муҳофизатиро истифода баранд. ва ниҳоят намуди охирон ин стерилизатсия мебошад. стерилизатсияи занона ва мардона. стерилизатсияи занона ин баста шудани роҳҳои тухмдонҳо мебошад, ки як бор карда мешавад ва онро барқарор карда намешавад. ин дар он занҳо тавсия дода мешавад, ки аллакай фарзанд доранд ва хоҳиши дигар таваллуд карда надоранд. стерилизатсияи мардона низ ба чунин шахсон тавсия дода мешавад ва дар ҳолати стерилизатсияи мардона канале, ки бояд сперматозоид ба берун барояд, баста мешавад, вале то муддати 3 моҳ метавонад, ки аз ҳамон канал сперматозоидҳо берун бароянд. аз ҳамин рӯ баъд аз ҳолати ҷарроҳӣ ба мардҳо тавсия дода мешавад, ки боз аз ягон намуди роҳи муҳофизатӣ истифода баранд. дӯстони азиз, агар навор ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.